Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловатии вақтро аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия Ғунча Гулнур Ализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. баргузории форуми дуюми коршиносии Русия Осиёи Марказӣ, рӯзномаи рушди муштарак, баррасии масъалаҳои муҳим дар ин замина. таҷлили рӯзи фалак дар шаҳри Душанбе, арҷу эҳтиром ба ин жанри мусиқии суннатӣ дар пойтахт. тадбирҳои ободониву тозакорӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ, ҳадаф таъмини тозагӣ ва сарсабзӣ. 11 октябр дар шаҳри Душанбе форуми дуюми коршиносии Русия Осиёи Марказӣ рӯзномаи рушди муштарак баргузор гардид. Дар ин чорабинии сатҳи баланд намояндагони кишварҳои минтақа ва Федератсияи Русия ширкат намуда, масоили ҳамкории стратегии иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва илмиро баррасӣ намуданд. форуми дуюми коршиносии Русия Осиёи Марказӣ рӯзномаи рушди муштарак дар ҳушияи саммити Осиёи Марказии Русия ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Душанбе доир гардида, дар кори он роҳбарон ва намояндагони марказҳои таҳлилии кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Русия, коршиносону муҳаққиқон, доираҳои дипломатӣ, инчунин намояндагони вазоятҳои идораҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. Форум бо ташаббуси Маркази тадқиқоти стратегӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамкории шарикони рус ташкил шуда, ҳадафи он таҳкими ҳамкориҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ миёни давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Русия дар шароити муосири ҷаҳонӣ мебошад. Иброз гардид, ки ҳамоиши мазкур ба таҳкими муколамаи созанда байни кишварҳои минтақа ва Русия равона гардида, ҳамчун як минбари муҳими коршиносӣ ҷиҳати таҳияи пешниҳодҳо ва роҳҳои амалии густариши ҳамкориҳои минтақавӣ хизмат мекунад. нақш ва ҷойгоҳи Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ҳамаи самтҳо, аз ҷумла муносибатҳои иқтисодиву тиҷоратӣ хеле хуб ба назар мерасад ва имрӯз ҳиссаи кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон ба 42% баробар аст. Бинобар ин ин рақам, ин нишондида бори дигар собит месозад, ки Тоҷикистон ва кишварҳои Осиёи Марказӣ дар ҳама масирҳои барои ҳама ҷониб манфиатовар ҳавасманд ҳастанд ва тақвияти ҳамкориҳо барои онҳо ҳамчун афзалият пешбинӣ шудааст. Ва ин ҳамоише, ки имрӯз баргузор гардид, метавонад ба рушди минбаъдаи масъалаҳое, ки дар рӯзномаи ҷаласа аз ҷумла масъалаҳои илмӣ, фарҳангӣ, иқтисодӣ, сиёсӣ ва дигар масъалаҳое, ки баррасӣ шуданд, ба таҳким ва рушду густариши